Бовариам намебиёяд, ки Мавлуда нест. Мавлудаҷон, Савриҷон, Амонака Қодиров, Соҳиб Султон Алиназарова дар муддати 2 моҳ чӣ қадар дӯстои наздик аз даст додем. Хандаҳои зебо, корҳои хубе, ки дар театру дар телевизиону дар радио офариданд, гумон мекунам, ки ҳамеша дар хотири мардум боқӣ мемонад. Мо хеле дӯстҳои наздик будем, ман, Гулсараҷон Абдуллоева ва Мавлудаҷон. Ҳамеша худи Мавлудаҷон мегуфтанд: «Мо се мушкетёр, мо се мушкетёр, мо се кас». Дилбар гӯянд, Мавлудая дар назар доред, Мавлуда гӯя, Гулсарая дар назар доред. Ҳамеша ҳамин хел мо якҷоя дар рӯзҳои ғаму хурсандӣ, дар ҳама ҳолат мо ҳамеша да ҳамроҳ будем. Чӣ шуд, ки Гулсара, Мавлудаҷон барои фарзандашон ба Кони Бодом хеста маҷбурӣ баромада рафтанду як маротиба рафтанд, ману Гулсараҷон рафта он касро гирифта овардем. Намерам гуфтанд, маҷбур кардем, гапҳои сахтам задем, ки гӯш кунану биёянд. Бо омаданд, бо ҳамроҳ як ду-се соли дигар бо якҷоя будем. Боз баромада барои як духтар доранд дар Кони Бодом, барои духтарашон боз баромада рафтанд. Ҳеҷ гумон надоштам, ки мо дигар ҳамдигарро намебинем. Мавлудаҷон, писари нозанинашон Ҷамшидҷон аз олам гузашт. Муддати аз 10 сол зиёд ғами вай фарзандашонро хӯрданд. Як духтара, ки бемор доранд, дар ғами ҳамон фарзандҳо Мавлудаҷон як маротиба инфаркт шуданд. Ҳоло мегӯянд, бо инфаркт шуда гузаштанд. Ғами фарзанд Мавлудаҷона хӯрд. Дар театри ҷавонон, дар театри Лоҳутӣ нақшҳои беҳтаринро мебозиданд. Ман намегӯям, ки масалан аз 10 намоиш дар нӯҳтааш банд буданд, шояд ки дар дутоаш банд буданд, аммо ҷои он 10 тою 20 то нақшҳоро мегирифт. Хеле мактаби хуб доштанд, устозои мо хеле хуб буданд ва Мавлудаҷон беҳтар дар нақшҳои характерӣ ба ман маъқултар буданд ва нақшҳои драмавиро охир вақтҳо, баъд аз гузаштани фарзандашон, ҳамон хел нақшҳоро дӯст медоштагӣ шуданд. Гумон мекунам, ки ҳамон аламҳое, ки дар дилашон буд, бо нақшашон ифода мекарданд. Нақши охиринашон як хеле нақши хуб буд. Пеш аз рафтан аз театр «Зани Диоген» ном як барномае, ки ба саҳна гузоштем, зани Диогенро бояд ки мебозиданд ва кори сари мизӣ доштем. Баъзан, баъзан дар ҳамон ҷо аҳволашон бад мешуд, фишори хунашон баланд мешуд. Ҳамон вақт аз театр рафтам. Пир гардида, валекин дилатон пир нашуд. Гуфтани ҳарфи гулу ишқ магар дер нашуд? Ҳамин шабу рӯз суҳбат кардан дар бораи ҳунармандоне, ки имрӯз дар байни мо нестанд, бисёр барои ман душвор аст. Хайри Назарова, масалан, яке аз ҳунармандоне, ки то лаҳзаи охири ҳаётшон бо театр буданду дар театр кор мекарданд, ино рафтанд. Исҳоқ Абдурашидов, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, аз байни мо рафтанд. Ана Савори Сабзалиева имрӯз дар байни мо нестанд, аз байни мо рафтанд. Рассоми халқии республика Шоташоду Талибов, ки тамоми умр дар театри Лоҳутӣ кор карданд, фаъолият карданд, иноам гузаштанд. Амонулло Қодиров, дар театри ҷавонон яке аз ҳунармандони шинохтаву барҷаста, иноам гузаштанд. Бинед, ки дар як муддат чӣ қадар ҳунармандои, ман метавонам гуфтам, забардаст, ки дар даврони дар айёми кору фаъолияти аз ҷавонӣ сар карда то ҳозир дар байни мардум бисёр машҳуру шинохта буданд. Бадбахтона, хабари нохуши ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мавлуда Обидоваро шунидем. Бисёр афсӯс, садҳо дареғ, ки ҳамин хел ҳунармандон оҳиста оҳиста аз байни мо мераванд. Ман ҳамчун ҳунарпеша дар чанд филмҳои телевизионӣ ҳамроҳи Мавлуда Обидова ҳамкорӣ кардам. Дар филми «Гирдоб», дар филми телевизионии «Гирдоб» роли ҳамсари маро бозӣ мекард. Дар як новеллаи телевизионии «Аноӣ» роли ҳамсари маро бозӣ мекард. Ва ё аз ман камтар аз ҷиҳати синни сол калонтар буданд, лекин чунон зани хушрӯй буданд, ки ҳеҷ кас эҳсос намекард, ки ҳамино калонанд. Мавлуда Обидова чанд вақти охир, қариб ними соли охир, аз театри Лоҳутӣ рафтанд. Як фарзанди камакак бемор доштанд, аммо мегуфтанд, ки якам фарзанда нигоҳубин мекунаму мана ҷавоб тед, мерем. Мо намехостем рафтани апаи Мавлудара. Ман шахсан ба аризашон подпись накардам, даст намодам, имзо накардам. Чандин борҳо омаданд, ки хайро, ки ман наметавонам, ман рафтанам дар кор, чунки духтарам танҳо аст. Дили нохоҳам онҳоро ҷавоб додем, рафтанд. 20 рӯз пештар, агар гапам вай нашавад, телефон кардем, телефони суҳбат кардем. Бисёр гиря карда гуфтанд, ки раҳмат ба шумоён, ки ёд мекунед моя. Ана ман инҷа бошам, дилу ҳушу хаёлам ҳамаш дар театр аст, дар Душанбе аст. Барои мо ва барои аҳли театр сахт мардум андӯҳгин аст. Масалан, мо зиқем. Худо мегӯм, ҷошон ҷаннат шавад.